ассалому алайкум бинандаҳои азиз, барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем. машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё чун созмони минтақавӣ соли 1992 таъсис ёфта то имрӯз 27 давлати ҷаҳонро ҳамчун аъзо, 8 кишвар ва 5 созмони минтақавию байналмилалиро ба ҳайси нозир муттаҳид намудааст. моҳи июн дар шаҳри Душанбе саммити сарони давлатҳо ва ҳукуматҳои кишварҳои аъзои ин созмони бузурги минтақавӣ дар доираи раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегардад. оид ба мақсади таъсисёбӣ ва самтҳои фаъолияти созмони мазкур ҳамкорамон Раҳматулло Пирзода гузориш медиҳад. баррасии масоили амният, ҳамкорӣ дар қитъаи Осиё ва саҳмгузорӣ дар тадбирҳои ҷаҳонии мубориза бо терроризму ифротгароӣ, қочоқи маводи мухаддир ва ҷинояткории фаромиллӣ, пешгирӣ аз паҳншавӣ ва мунтазам бартараф намудани яроқи қатли ом, таҳкими эҳтироми мутақобила, якдигарфаҳмӣ ва таҳаммул дар муносибатҳои байни тамаддунҳо аз ҳадафҳои асосии машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё аст. давоми солҳои фаъолияти созмони мазкур се кишвари аъзои он раёсат дар созмонро бар уҳда доштанд. ҷумҳурии Қазоқистон солҳои 2002-2010, ҷумҳурии Туркия солҳои 2010-2014 ва ҷумҳурии мардумии Чин солҳои 2014-2018 кишварҳои раисикунандаи машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё буданд. ҷумҳурии Тоҷикистон чорумин мамлакати аъзои фаъоли созмон аст ки раёсати онро солҳои 2018-2020 ба уҳда гирифтааст. 5 ченаки фаъолият аст. ин ҳарби сиёсӣ, мубориза алайҳи хатарҳои муосир, иқтисодӣ, экологӣ ва инсонӣ. дар ин ҷода албатта кишварҳо мутасаддӣ ҳастанд ки дар дораи ин 5 ченак чорабинҳои сатҳи байналмилалиро бо иштироки 27 давлати аъзо доир намоянд ва масъалаҳои муҳими мубрами ҳамкориҳоро мавриди баррасӣ қарор диҳанд. ҷумҳурии Тоҷикистон дар зерченаки соҳаи туризм масъул мебошем ва албатта дар оянда пешниҳодам шудааст ки дар ин ҷода ҳам ягон чорабинӣ баргузор мегардад. дар доираи раёсати Тоҷикистон дар машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё моҳи феврали соли ҷорӣ дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе ҷаласаҳои гурӯҳи махсуси корӣ ва кумитаи кормандони аршади кишварҳои аъзои машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё баргузор гардид. бояд таъкид кард ки дар таърихи фаъолияти созмон аввалин маротиба чунин ҳамоиши коршиносони соҳа бо иштироки намояндагони ҳамаи кишварҳои аъзо ва нозири созмон дар шаҳри Душанбе баргузор шуд ки дар ҷараёни он масъалаҳои тадорукот ва муҳтавои саммити сарони давлатҳо ва ҳукуматҳои кишварҳои аъзо баррасӣ гардид. мувофиқи низомномаи машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё кишварҳои аъзо бо навбат дар чорабиниҳои гуногуни машварат раёсатро бар дӯш мегиранд. маротибаи аввал аст ки ҷониби Тоҷикистон дар машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё ки яке аз созмонҳои бонуфузи минтақавӣ ба шумор меравад раисӣ мекунад. бояд гуфт ки ҳамлу нақли миллию минтақавӣ, диверсификатсияи иқтисод ва робитаҳои байналмилалӣ аз ҷумлаи афзалиятҳои асосии созмон ба ҳисоб меравад. Раҳматулло Пирзода, мақсади барои барномаи ахбор. барномаи ахборро идома медиҳем. истифодаи мақсадноки замин омили фаронҳосилӣ дар мамлакат. хоҷагидори ноҳияи Қубодиёни вилояти Хатлон бо истифода аз таҷрибаи пешқадам ва истифодаи самараноки замин ҳосили хуб ба даст оварда дар баробари таъмини бозори дохилӣ инчунин ба хориҷи мамлакат низ маҳсулоти тару тозаро содирот менамоянд. гузориши Самандар Искандарзода. пиёз, помидор, бодиринг, карам, зардолу ва дигар маҳсулоти кишоварзӣ ҳамарӯза аз ноҳияи Қубодиён ба бозорҳои шаҳру ноҳияҳои мамлакат ва берун аз он пешниҳод карда мешавад. имсол кишоварзони ин ноҳияи вилояти Хатлон дар майдони умумии наздики 13 000 гектар кишт гузарониданд ки ин нишондод нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта зиёд мебошад. аз худкунии заминҳои нав, меҳнати пайваста ва риояи агротехникаи парвариш истеҳсолотро ба маротиб афзоиш дод. соли 2018 дар ноҳияи Қубодиён тариқи обёрӣ зиёда аз 210 гектар замин ба гардиши кишоварзӣ дароварда шудааст. дар се моҳаи аввали соли 2019 бошад ин нишондод тақрибан 100 гектарро ташкил медиҳад. ин тадбир ба васеъшавии майдони кишт замина гузошт. ин сол 12159 гектар кишт гузарондем, аз он ҷумла 7501 гектар заминда кишти пахта гузарондем, 443 гектар заминда пиёз, 353 гектарда кишти картошка гузарондем. инчунин дар майдон 485 гектар заминда кишти полизӣ гузарондем. 4 сотик замин ба гармхона кардагӣ, помидор 8 марта
پختن سخت شد. روزگارمون تیج، خوردن در بچه ها هم توی آب میتیم. بزرگ بابلو فروختن داره. пахта имрӯз фарогирандаи асосии аҳолӣ бо шуғли доимӣ ва таъминкунандаи пешрафти сатҳи иқтисодии ноҳия маҳсуб меёбад. Имсол кишоварзони ноҳияи Қубодиён дар майдони зиёда аз 7500 гектар кишти пахта гузарониданд. Айни замон коркарди байни қаторҳо, ғизодиҳӣ ва дигар корҳои зарурии агротехникӣ идома дорад. имсол мо дар ҳудуди хоҷагӣ 980 гектар пахта киш кардем. айни ҳол коркарди байни қаторавӣ ва додани озуқаи аввалро оғоз намудем. Меҳнати пайвастаю риояи илмию амалии агротехникаи парвариш кишоварзони ноҳияи Қубодиёнро дар самти расидан ба ҳадафи аслӣ, яъне гирифтани чанд ҳосил аз як замин ва афзоиш додани истеҳсоли маҳсулот муваффақ намудааст. ҳамин аст ки имрӯз кишоварзони дигар давлатҳо ҷорӣ кардани таҷрибаи кишоварзони тоҷикро дар истеҳсолот барои таъмини фаровонҳосилӣ зарур медонанд. ما از ولایت فرغانه جمهوری ازبکستان آمدیم. با تجربه کشاورزان در سمت پرورش پمیدار و بادرینگ در گرمخانه ها و گرفتن چند حاصل از یک زمین شناس شدیم. فراوان حاصلی از آن شهادت می‌دهد که کشاورزان ناحیه قبادیان در این سمت بسیار تجربه غنی و آموزنده دارند و ما کوشش می‌کنیم که در دایره تبادل تجربه آن را در استحصالات جاری نماییم. در ما هم پرورش محصولات هست، لیکن آموزش تجربه کشاورزان تاجیک ما را می‌تواند در سمت تامین رشد دوچندی соҳа муваффақ гардонад. сари вақт гузаронидани кишти тирамоҳӣ ва барвақтӣ буд ки имрӯз талаботи бозори истеъмолии мамлакат бо сабзавоти барвақтӣ аз ҳисоби шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатнон таъмин карда мешавад. Самандар Искандарзода, Маҳмад Саиди Камол аз ноҳияи Қубодиёни вилояти Хатнон барои барномаи иттилоотии ахбор. барои рафъи мушкилоти асосии хоҷагидорон дар самти парвариш ва истеҳсоли маҳсулоти полезӣ ва ғалладонагиҳо дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ дар мавзӯи муҳофизати интегратсионии мубориза бар зидди касалӣ ва ҳашароти зараррасони зироятҳои полезӣ ва ғалладонагӣ машварати назариву амалӣ доир карда шуд. гузориши Худоидоди Раҷаб ва Искандари Саид. яке аз мушкилоте ки давоми 10 солаи охир барои парвариш ва истеҳсоли полезиҳо бахусус харбуза ва ғалладонагиҳо таъсири манфӣ мегузорад, ин пайдо гардидани ҳашаротҳои зараррасон мебошад ки ба гуфтаи мутахассисон ин омил метавонад дар баъзе аз қидаҳои кишт то 100% ҳосилро талаф диҳад. зараррасонҳои полезиҳо бигирем, магаси харбуза яъне объекти карантинае буд ки то 2003 умуман пайдоишуш дар ҷумҳурии Тоҷикистон набуд ва аз 2003 ин ҷониб ба кишти зироатҳои полезӣ махсусан ба харбуза ба ҳосили харбуза зарари калон мерасонад ки метавонад то 100% ҳосила нест кунад. дар қисмати назаравии кори ҳамоиши имрӯза олимону мутахассисон вобаста ба мавсими коркард ва заминагузорӣ барои роёнидани ҳосили дилхоҳу босифат ба кишоварзону хоҷагидорон дар мавзӯъҳои муҳофизати растаниҳои полезӣ аз касалӣ ва зараррасонҳо, технологияи кишт ва парвариши зироатҳои полезӣ, самаранокии иқтисодии парвариши зироатҳои полезӣ ва гандум дар шароити Тоҷикистон, зараррасонҳои хатарноки карантинӣ ва чораҳои мубориза бар зидди онҳо, истифодабарии технологияҳои инноватсионӣ тавассути мошинолотҳои кишоварзӣ дар кишти зироатҳои полезӣ, касалии асосии гандум ва чораҳои мубориза бар зидди онҳо ва агротехникаи парвариши зироатҳои ғалладонагиҳо дар шароити заминҳои обӣ маълумот доданд. Заархимикат агар нодуруст истифода барӣ, ҳамун растанӣ аз баҳр мемонад, не ҳосил мемонад дар таркибаш, не худаш растанӣ дига кор мекунад. Ҳамин ҷода худаш меъёр дорад. Ман ҳамин ҷода меъёри ҳамин истифода барӣ ҳамин маҳлул дору дар мисол дар 1 литр чанд миллиграмм, дар 10 литр чанд қадар. дар қисмати дигари чорабинии имрӯза олимони соҳа вобаста ба мавзӯи муҳофизати интегратсионии мубориза бар зидди касалӣ ва ҳашаротҳои зараррасони зироатҳои полезӣ ва ғалладонагиҳо дар қидаҳои хоҷагии деҳқонии Турахон Эсанқулови ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ки аз майдони умумии 400 гектар замин 50 гектарашро полезиҳо ташкил менамояд ба иштирокчиён ба таври амалӣ тавсияҳо пешниҳод намуданд. Худоидоди Раҷаб, Искандари Саид барои барномаи ахбор аз ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. акнун таваҷҷӯҳи шуморо бинандаҳои гиромӣ ба рӯйдодҳои хориҷи мамлакат ҷалб менамоем. дар соҳилҳои қисми шарқии Ҳиндустон дар натиҷаи тӯфон 8 нафар ба ҳалокат расид. бар асари ғарқ шудани киштии гурезагон дар қисми шимолу ғарбии Туркия 9 нафар аз ҷумла 5 кӯдак ҷон бохта, 3 каси дигар бенишон гардиданд. шарҳи хабарҳо аз хориҷи мамлакат.
طوفان تروپیکی فنی ساحل‌های قسم شرقی هندوستانро фаро гирифт. Бар асари офати табиӣ 8 нафар ба ҳалокат расида, чанд каси дигар маҷруҳ шуд. Суръати шамол дар маркази тӯфон 220 км дар як соатро ташкил дод. Тӯфон болопӯши даҳо бинои истиқоматию маъмуриро хароб кардааст. Ҳамзамон варзиши шамол хатҳои интиқоли нерӯи барқро корношоям намуда, аҳолии чанд минтақа бебарқ монданд. Аз офати табиӣ бештар штати Ориса зарар дидааст. Дар штати мазкур даҳо манзили истиқоматӣ дар иҳотаи обхезӣ қарор гирифтанд. ҳавошиносон иброз медоранд ки эҳтимол тӯфони фани штати Андхра-Прадеш ва Бенгали ғарбии Ҳиндустонро фаро гирифта, сипас ҷониби Бангладеш ҳаракат кунад. қаблан кормандони хадамоти наҷотдиҳии Ҳиндустон аз минтақаҳои зери хатари тӯфон қарордоштаи штати Ориса беш аз 1 миллион аҳолиро ба ҷойҳои бехавф кӯчонда буданд. ҳамчунин бар асари тӯфони фани қатораҳо аз ҳаракат монда, фаъолияти чанд фурудгоҳ ва муассисаҳои таълимӣ қатъ карда шудааст. Бар асари тӯфон ва обхезӣ дар минтақаҳои қисми шимолу шарқии Ҷумҳурии Африқои Ҷанубӣ 90 нафар ҳалок шуда, даҳо каси дигар захмӣ гардиданд. Аз офати табиӣ бештар музофоти КваЗулу-Натал зарар дид. Боришот ва обхезӣ дар музофоти мазкур даҳо манзили истиқоматиро хароб кардааст. Дар натиҷаи боришоти шадид яж фаромада, ҳаракати нақлиёт дар чанд шоҳроҳ ғайриимкон гардид. Тӯфон ва боришот ба ҳосили заминҳои коррам низ зарари ҷиддӣ расонд. Эҳтимол шумораи ҳалокшудагон афзоиш ёбад, зеро аз сабаби фаромадани яж ба минтақаҳои алоҳидаи Ҷумҳурии Африқои Ҷанубӣ, ки аз офати табиӣ зарар диданд, рафтани кормандони хадамоти наҷотдиҳӣ ғайриимкон аст. дар минтақаи Лайюане музофоти Хебеи Ҷумҳурии Халқии Хитой гирдбод ба амал омад. Дар натиҷа 2 кӯдак ҷон бохта, 7 каси дигар маҷрӯҳ шуд. ҳангоме ки кӯдакон дар боғча машғули бозӣ буданд, гирдбод ба амал омадааст. Кормандони хадамоти наҷотдиҳӣ ба маҳалли ҳодиса омада, ҷасади кӯдаконро пайдо намуданд. фестивали 100 ранги чакан аз рӯи 6 бахш дар шаҳри Ҳисор бо иштироки теъдоди зиёди ҷавонони соҳиби истеъдод баргузор гардид. Тарғиби арзишҳои миллӣ ва таъмини рушди ҳунармандӣ аз ҳадафи аслии чорабинӣ маҳсуб меёбад. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. либосҳои миллӣ, ороишоти занона ва дигар ғояҳои фарҳангии миллӣ дар фестивали 100 ранги чакан, ки имрӯзҳо дар тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат идома дорад, муаррифӣ хоҳад шуд. Дар шаҳри Ҳисор ин чорабинии фарҳангӣ бо иштироки наздикии 100 нафар ҷавондухтарону наврасон баргузор шуда, дар он беҳтарин намунаи фарҳангии мардуми тамаддунофари тоҷик намоиш дода шуд. ороиши саҳна бо истифода аз матоъҳои гуногун аз қабили атласу адрас, чакан, сӯзанӣ, зардӯзиву гулдӯзӣ ва дигар дастранҷи бонувони ҳунарманди шаҳри Ҳисор бозгӯи таърихи ғаниву қадимаи миллати кӯҳанбунёди тоҷик буд. имрӯз дар мамлакат барои рушд бахшидани ҳунари дузандагӣ бо истифода аз матоъҳои миллӣ ва дар он ҷойгузин намудани нақшу нигори қадима тадбирҳо роҳандозӣ мешавад. баргузории фестивали 100 ранги чакан низ аз чорабиниҳое мебошад, ки дар заминаи он наврасону ҷавонон аз расму оини қадимаи хеш огоҳ мешаванд ва ҳамчунин чандин ҳунари миллӣ, ки ба гӯшаи фаромӯшӣ рафтааст, аз нав эҳё мегардад. иштирокдорони фестивали мазкур дар шаҳри Ҳисор бо бар намудани либосҳои миллӣ аз матоъҳои атласу адрас, чакан ва ғайра омода шуда ва ҳамчунин оро додани мӯи чеҳра бо истифода аз ороишоти қадимаи занона бо тарзу усули наву мувофиқ ба замони имрӯза зери суруду таронаҳои гӯшнавоз дар саҳна қадам гузошта, ҳавасмандии тамошобинон, хусан насли наврасро нисбат ба ҳунари миллӣ марбут ба занону бонувон дучанд сохтанд. ҳадаф аз ташкил ва роҳандозии фестивали 100 ранги чакан низ ҳамин аст. дар заминаи ташкили ин чорабинии фарҳангӣ ҳунарҳои мардумӣ эҳё шуда, эҳёи он дар байни насли оянда таъмин мегардад. манучери Сулаймон, мақсади мақсад, ахбор. барномаи ахборро идома медиҳем. барои таъмини фазои иттилоотӣ бо рӯйдодҳои муҳим дар баробари радио ва телевизион, инчунин интиқоли саривақтии рӯзнома ва маҷаллаҳои расмиву давлатӣ низ муҳим аст. бо ин мақсад дар вилояти Хатлон тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешаванд. абдурозиқ азизов гузориш медиҳад. корхонаи фаръии воҳиди давлатии почтаи тоҷик дар вилояти Хатлон ва 176 шуъбаи алоқаи он дар деҳоту маҳаллаҳои вилояти Хатлон фаъолияти пурсамар дошта сари вақт ба мардум рӯзномаву маҷалла ва дигар хизматрасониҳои алоқаи поштавиро таъмин мекунанд. корхонаи фаръии корхонаи воҳиди давлатии почтаи тоҷик дар вилояти Хатлон 21 зермуассиса дошта, дар ҳудуди он 21 шуъбаи алоқаи почта дар маҳалҳо ҷойгир мебошанд. дар як ҳафта мо аз шаҳри Душанбе бо нақлиёти худӣ 5 маротиба муросилоти почтавиро ба вилоят дохил намуда, худи ҳамон рӯз ба шаҳру ноҳияҳои вилоят равон мекунем. барои сари вақт ва босифат дастрас намудани муросилоти почтавӣ
осавӣ ва ба обуначиён ки ба рӯзномаи маҷаллаҳо дар ҷумҳурии тоҷикистон имсол дар соли 2019 зиёда аз 100 000 нусха обуна гардиданд. 5 нақлиёти худӣ ба шаҳру наҳиёҳо равон менамоем ки аз инҳо 4 таи онҳо нақлиёти сабукрав буда, 1 таи автомашинаи портер мебошад. тавре маълум гардид дар як ҳафта 5 маротиба ана ҳамин гуна кормандон сертараддуданд ва бо истифода аз иқтидори техникӣ то дурдасттарин деҳоти вилояти хатлон нашрияҳои ҳукуматӣ ва дигар муросилоти поштавиро таъмин мекунанд. дар ҳама шаҳру ноҳияҳо ва маркази вилояти хатлон низ шароити хуби корӣ таъмин карда шуда, ҳама ҳуҷраву биноҳои муассиса аз таъмир бароварда шудааст. муассиса бо шабакаи ҷаҳонии интернет пайваст буда бо тамоми дунё имкони дастрас намудани амалиёти поштавиро дорад. ҳамин гуна фаъолияти хуби мутахассисони поштаи вилояти хатлон дар таъмини фазои иттилоотӣ, иҷтимоӣ, иқтисодӣ ва фарҳангии вилоят мусоидати фаъол менамояд. абдурозиқ азиз, Убайдуллои Қодир, вилояти Хатлон, ахбор. футбол намуди варзиши рушд карда дар ҷумҳурии тоҷикистон эътироф гардидааст ва ҷавонон ба ин намуди варзиш бештар таваҷҷӯҳ доранд. дар донишгоҳи миллии тоҷикистон бо мақсади тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим мусобиқаи футболи хурд ташкил карда шуда, даври ниҳоии он ҷамъбаст гардид. гузориши хабарнигорони мо аз рафти баргузории мусобиқа. дар мусобиқаи футболи хурд 22 даста аз факултетҳои донишгоҳи миллии тоҷикистон иштирок карда барои ба даст овардани ғолибият байни ҳам рақобат намуданд. то имрӯз дастаҳо байни ҳам сабқат намуда ғолибон ба даври финалӣ роҳ ёфтанд. тибқи иттилоъ ба даври ниҳоӣ дастаи раёсати донишгоҳ, факултети молиявию иқтисодӣ ва иқтисод ва идора роҳ ёфта байни ҳам сабқат карданд. даври ниҳоии мусобиқа дар майдони варзишии шаҳраки донишҷӯён баргузор гардид. бозии дастаҳо ҷолибу диданӣ сурат гирифта, ҳар даста барои ба даст овардани ғолибият тамоми маҳорати варзишии худро нишон доданд. таи 3 ҳафтаи охир байни 22 тими футбол ки аз факултетҳои марбута ва сохторҳои дахдори донишгоҳи миллии тоҷикистон буданд, байни худ қувваозмоӣ намуданд ва имрӯз хеле мо мебинем дар марҳилаи финалӣ дастаи раёсати донишгоҳи миллии тоҷикистон ва факултаи молиявии иқтисодӣ ба ҳам овозмуданд. баргузор намудани чунин маъракаҳои варзишӣ ба хотири рушди варзиш ва муаррифӣ намудани намудҳои гуногуни варзиш байни наврасон, байни донишҷӯён ва сокинони пойтахт мебошад. ва лозим ба ёдоварист ки дар варзишгоҳи мазкур пайваста устодону донишҷӯён ва кормандони донишгоҳ ба варзишҳои гуногуни аз қабили мини футбол, волейбол, баскетбол ташкил ва баргузор менамоянд. бояд таъкид намуд ки дар донишгоҳи миллии тоҷикистон чунин мусобиқаҳо пайваста байни омӯзгорон ташкил карда мешавад. мусобиқаи футболи хурд байни кормандони раёсати донишгоҳ ва омӯзгорону аспирантон бо мақсади дарёфти ҷоми донишгоҳи миллии тоҷикистон ташкил карда шудааст. тибқи хулосаи доварон, дастаи раёсати донишгоҳ бо гирифтани ҷои аввал соҳиби ҷоми донишгоҳи миллии тоҷикистон гардид. дастаи факултети молиявию иқтисодӣ ҷои дуюм ва мақоми сеюмро факултети иқтисод ва идора соҳиб гаштанд. ҳадаф аз баргузор кардани мусобиқа тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим дар байни омма ва ҷалби омӯзгорон ба варзиш мебошад. Нуриддини Қурбон, Ҳафизуллои Саъдулло, Фирӯзи Мусо барои барномаи ахбор. бинандаҳои азиз, ин буд нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбор аз телевизиони Тоҷикистон. бароятон беҳтарин хушиҳои зиндагиро таманно дорем. саломат бошед.